ҷонварони боғи воҳуши Хуҷанд имсол шароити хуб надоштанд. барои паси сар кардани сардиҳои зимистон қисме аз ҷонваронро ба шаҳру ноҳияҳо тамошо бурданд. барое ки паркҳои мо кор намекард ва ино ҳама ҳайвонои гӯштхӯр ҳаст. маҷбур шудем дар ҳамон ҷобаҷо кардем. мо ба ҷумҳурӣ равон кардем. аввал дар шаҳри Турсунзода шаҳри нав кор кардам бачо. ҳозир дар вилояти Хатрон. ҳамин вақт ҳозир мо дар ноҳияи Ёвон, дар парки Ёвон барои тамошо ҳар доим дар сафар ҳаста. ин боғи ҷонваронро Мадина Давлатова 3 сол пеш таъсис дод. Мадина 8 сол дар сирки Тошканд бо ҷонварон кор кард ва ҳангоми бозгашт бо худ чанде аз мору питону шер, хирс ва дигар ҳайвоноти нодирро овард. баъзеро ба ӯ ҳамкорони собиқаш тӯҳфа карданд. хонум Давлатова дар ин ҷо боғи ҳайвоноти дорои шароити беҳтар месозад. худо хоҳад вақте ки ман зоопаркамо тайёр шавад дар арафаи Наврӯз бо мо нисфаша бо мебиёрем ба инҷо насиб шуд. ин зани дилбохтаи пешаи худ аз бонк қарз гирифту як ҷуфт шеру лама, шутурмурғи амрикоӣ ва ҳайвоноти дигари нодир харид. умедвор аст баъд аз васеъ кардани боғ шароити ҷонварон хуб мешаваду шумораи тамошобинон зиёд. аксари боғи ҷонварони Тоҷикистон борҳо барои надоштани шароити беҳтар мавриди интиқоди сокинон қарор гирифтаанд.